оё медонед ки ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон чӣ гуна сохтор аст? кадом вазифаҳоро анҷом медиҳад? чӣ гуна бояд ба он муроҷиат кард? кадом муроҷиатҳоро ин ниҳод баррасӣ мекунад? вазифаи ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон тақвияти кафолатҳои конститутсионии ҳимояи давлатии ҳуқуқ ва озодиҳои инсон ва шаҳрванд, мусоидат ба риоя ва эҳтироми онҳо аз ҷониби мақомоти ҳокимияти давлатӣ, роҳбарон ва шахсони мансабдори корхонаҳо, муассисаҳо ва ташкилотҳо новобаста аз шакли ташкилию ҳуқуқияшон мебошанд. ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон шикояти ҳамаро нисбат ба қарор ё амалии мақомоти ҳокимияти давлатӣ, мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот, ҷамоат, шахсони мансабдор ва хизматчиёни давлатӣ, роҳбарон ва шахсони мансабдори корхонаҳо, муассисаҳо ва ташкилотҳоро ки ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрвандро вайрон карданд, баррасӣ менамояд. шикоят танҳо пас аз андешидани дигар чораҳои ҳифзи ҳуқуқӣ ё маъмурӣ, яъне танҳо пас аз он ки аз қарор ё амали поймол кардани ҳуқуқи инсон ба тариқи судӣ ё бо тариқи тобеияти маъмурӣ шикоят карда шудааст, пешниҳод карда мешавад. шикоят бояд маълумотҳои зеринро дар бар гирад: ному насаби ҷабр дида, имзои шахсӣ ва суроғаи ҷойи зисти муроҷиаткунанда, номи мақомот ё шахси мансабдоре ки аз қарор ё амали ӯ шикоят оварда мешавад, изҳор кардани моҳияти қарор ё амал бе амалӣ ки ҳуқуқу озодиҳои муроҷиаткунандаро поймол карданд ё поймол мекунанд, нусхаи қарорҳои оид ба шикоят қабул гардидае ки тариқи судӣ ё маъмурӣ баррасӣ гардиданд. ки ҳуқуқи муроҷиат ба омбудсменро дорад? шаҳрванди хориҷӣ, шахси бешаҳрванд, шахси дар ҷойи нигоҳдории маҷбурӣ қарор дошта, тавқифгоҳҳои тафтишотӣ, нигоҳдории муваққатӣ, колонияҳо, ҳабсхонаҳо низ метавонанд ба ваколатдор шикоятнома пешниҳод намоянд ки он дар муҳлати 24 соат ба ваколатдор фиристода мешавад.